наврӯзи фархундапай бо паёмҳои нек ва қадамҳои хуҷаста ба сарзамини кӯҳистон қадам ранҷа намуд. ин ҷашни аҷдодиро ки рамзи муҳаббату зебоӣ, сафову покизагӣ ва саховату некист, сокинони ноҳияи Рашт бо шукӯҳу шаҳомати хос истиқбол гирифтанд. дар оғози ҷашни наврӯз намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар меҳмонон дар маркази шаҳраки Ғарм аз намоиши ниҳолони сояфкану мевадиҳанда, техникаҳои кишоварзӣ ва маҳсулоти корхонаҳои саноатӣ дидан карданд. дар растаҳои алоҳида кишоварзон даҳҳо намуди меваҳои хушсифат ва дигар намуди маҳсулотро ба намоиш гузошта буданд. бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ техникаҳои замонавӣ ворид гардида, ҳадафи барнома афзоиши майдони кишту истеҳсоли маҳсулоти маҳаллӣ мебошад. дар қисмати даромадгоҳи варзишгоҳи марказӣ ҳамчунин намоиши дастовардҳои ташкилоту идора, донишкадаи омӯзгорӣ, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, фарҳанг, омӯзишгоҳи тиббӣ, омӯзгорӣ дар растаи дигар бошад, маҳсули дастаи ҳунармандону катбонҳо, адрасбофӣ ва дигар ҳунарҳои мардумиро ба маърази тамошо гузошта буданд. баъдан тантанаҳои наврӯзӣ бо ширкати сокинону меҳмонон дар варзишгоҳи марказии шаҳраки Ғарм баргузор гардид. наврӯз дар оини миллати тоҷикон иди пирӯзии нур бар зулмот ва тантанаи некӣ бар бадӣ ёдрас шудааст. мардуми мо аз қадимулайём дар оғози фасли баҳор гирди дастархони наврӯзӣ ҷамъ омада маслиҳату машварат меоростанд ва нақшаву ниятҳои неки солонаашонро таҳризӣ мекарданд. дар тантанаҳои наврӯзӣ масъулини мақомоти маҳаллии ноҳияи Рашт меҳмонону сокинонро бо фарорасии иди ниёгон шодбош гуфта, изҳор намуд, ки аз наврӯз то наврӯз дар ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии ноҳия пешравиҳои азиме дида мешавад. аз ҷумла бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бунёдкорӣ ҷараёни тоза касб намуда, бо истифодаи маблағҳои пешбинишуда даҳҳо иншооти замонавӣ аз қабили мактабу бунгоҳи тиббӣ, хати обу дигар иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ сохта ба истифода дода шуд. яке аз суннатҳои дигари наврӯзӣ шинондану сабзонидани ниҳол ба шумор рафта, ин анъанаи нек то ба имрӯз идома дорад. аз наврӯз то наврӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ майдони боғҳои нав афзуда, ҳамзамон даҳҳо гектар боғҳои кӯҳна пурра барқарор карда шуданд. чун асоси иқтисодиёти ноҳияи Раштро соҳаи кишоварзӣ ташкил медиҳад, дар ин ҷода деҳқонон нақшаҳои зиёде доранд. бо ин мақсад соли ҷорӣ майдони кишти картошка дар қиёс ба соли гузашта афзуда, дар баробари ин аз ҳисоби ҳосилнокии майдонҳо истеҳсоли картошка боз ҳам бештар мегардад. аслан наврӯз риштаи ҷовидонаи пайванди инсону табиат, дақиқтарин мизони рафтуои фасли сол ва рӯзгори одам аст. наврӯз оғози сол, оғози зиндагии тоза, оғози умеду орзу ва бахту саодат буда ва остонаи ҳар як хонадон чун пайки шодиву нишод ва эҳёи замину табиат қадами нек мениҳад, то ин соли нав барои мардуми кишварамон хушбахтӣ ва файзу баракат оварад. ба тантанаҳои наврӯзӣ барномаи театркунонидашудаи ҳунармандон ки тараннумгари меҳру муҳаббат ба ватани азиз ва наврӯзи хуҷастсапай мебошад, хотири аҳли нишастро хеле ҳам шод намуданд. Halanım ol tak şuruba. Kanka pastakın da bir tane olsun ya para.
چند تا برو سازک دیگه بگو Peşi bir de kure. Buraya kukak o var ki kure. korona kambuğu şekilde Vardı. Bununla şam yapmış. Hemen bu sazda var. Apa, dövlət o bardor yok ya. Dövlət o bardor. Kastılı tabacı. İnşallah.
زبان آمد بهار گلفشان نوروز شد نوروز شد رو سرخ و سرسبز آدمان نوروز شد تا کیدم یا خرم که دارم یا نه یه این عمر بخش حالی گذارم یا نه پرکن قدهی باده که معلومم نیست پرکن قدهی باده که معلومم نیست آمدم که فرو برم برارم یا نه آمدم که فرو برم برارم یا نه یک آهوی دشتی از چشمه چشمانی من نادیده گذشتی از چشمه چشمانی من نادیده گذشتی یک آهوی دشتی یه دختری رشتی یک آهوی دشتی از چشمه چشمانی من نادیده گذشتی از چشمه چشمانی من نادیده گذشتی از چشمه چشمانی